салом дӯстони азиз, қарор дорем мо дар маркази шаҳр. Аз тарафи дасти чапи ман муҷассамаи Исмоили Сомонӣ ва ман ният кардам ки ҳамин раҳа то ба охир рафта ба шумо як видеои хуб мекунам ки шумоам аз ҳамин манзараи барфдори шаҳри азизамон дидан кунед. ҳаво бениҳоят соф. инҷо ҳайкали Исмоили Сомонӣ, дар наздикиш китобхонаи миллӣ. роҳабини ҳама такси хеле бисёр шудагӣ аст, электромобил бениҳоят, лекин нарх навошам хай соз аст. ин бинои хадамоти алоқа, ям яке аз бинои боҳашамату беҳтарини шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. хоб ин аз тарафи дасти рости бинои сурхе ки дар давраҳои пеш сохта шуда буд ва ана бинои қасри сафед, яке аз беҳтарину зеботарин биное ки фикр мекунам дар ҳамин ҷаҳон мисли ҳамин бино кам аст. хушрӯ ҳамин бинои базеб худованд тақдир кард ки дар маркази шаҳри мо сохта шавад. кадом туристе ки аз ҳамин ҷо дидан мекунад, аз зебогии ана ҳамин манзара дар ҳайрат мемонад. ҳоз мо параи раҳ мегзарем, майда аз пеши ана ҳамин бино мегзарем. видеоя то ба охир тамошо кунед, ҳатман фикрҳои худа баён кунед, чӣ пешниҳод доред. хоб ина пеши худоҳозӣ мегзарем. рости гап ина мардум мо раҳ наметиҳем, помонда пеши худо ина мегзарем. ина ишебёзӣ, ина ё бераҳм шудагианд, ё ин ки ҳурмат намекунанд. светофорш ба ҳамиам сурхай, мо як қадам мондем гузаштем, дар пеши худ мардума раҳ наметиҳам. нисбати ҳамхали шофёру чӣ гуфтанед шумо? наволам светофорш сурх нао сабз шуд. ина мардак ҳамин бинои алоқа аст. кадом тарафе ки набошад, дар ҳамин ҷа қарор дошта бошӣ, бениҳоят дар кадр хушрӯ меғалта. ана ин роҳравка мо мерем, ija дастшабона аҷоибот, ана ми чароғо гирён меша, худта дар Лас Вегас эҳсос мекунӣ. вақте ки тобистон буд, ман ҳамин ҷа омада будам, анами дарахто сабз, рӯи ана ин роҳраво, ҷое ки ҳамин чароғо истодагиам, алафҳои сабз коридагӣ ҳастанд. бениҳоят ана ҳамин манзара дар як зебу зиннати худша метиҳад. шаҳри Душанбеи мо фарқкунанда аз дигар шаҳрҳо як плюсаша ман дар шумо мегӯям ки ҳамин гулкориҳое ки дар ҳамин Душанбе мешавад, бовар кунед ҳамин дастҳои модаро дар Душанбе ман ҳаминҷа дидум чанд занҳо кор мекунанд дар ҳамон ҳавои гарм, дар ҳавои тафсуни ҳамин тобистон ба тозагиву ба зебогӣ ҳаминҷа машғуланд. ва ман аз ҷавоное ки ба ҳамин ҷоҳо мегузаранд, аз нафароне ки дар ҳамин ҷоҳо сайру сайёҳат мебиёянд, хоҳиш мекунам ки ба тозагӣ риоя кунед, ҳусни шаҳри азизмона коста накунед. ҳамин зебогию хушрӯгии ҳамин ҷа обрӯи худмон аст, обрӯи миллати азизамон. ина бародаро дар кадр бине, як даҳшат, як зебогӣ, як чӣ таърифи, чӣ тавсифи ҳамин биноя кунем меарзад. воқеан ҳам дасти нафароне ки ҳамин ҷа сохтанд дард набинад ва он нафароне ки барои сохтани инҷа камари ҳиммат бастанд. мо дуо мекунем ки худо давлаташонаю, худо дар корашон баракат диҳад ки дар фикри ободии ҳамин диёри азизамон ҳастанд. рости гап ҳамин ободиву ҳамин пешравӣ ба як-ду нафар намешавад, бояд ҳама саҳми худша гузорад. масалан устод дар сохтани ҳамин ҷа саҳми худша мегузорад, мардум баъде ки ҷа сохта шуд, бо зебогию зиннати ҳамина дар тозагӣ бошад, гирду навои иҷа ҳамавақт
мардум мисол додувои беҳуда накунанд, дар ҳаминҷа сайру сайёҳат, оромӣ, таълиму тарбия агар ба кор баранд, бо як нафари бегонае ки моя мебинад, мефаҳмад ки мо мардуми мисол тоҷикӣ аз аввал тоҷдор ва аз аввал фарҳангдор буд. ана ҳамин номи таърихии худшо ҳифз мекунад мардум. инҷа пурра ба санги мармар сохта шудагиаст ба фикрам. дар ҳақиқат зебо аст. дар шабонам ҳаминҷа мегузарӣ, бовар кунед бениҳоят зебо аст иҷо. дар чанд видеое ки ҳамин интернет ман мебинам, вақте ки кадом шаҳрванди хориҷӣ ба ҳаминҷа мегузарад, хоҳ яъне рӯпарои қасри миллат нигоҳ кунед, дар рӯзаи боғи рӯдакӣ проект ҳамин гуна сохта шудагиаст ки аз ҳамунҷо иҷа метовах шурӯъ ва аз инҷа у тараф. дӯстои азиз, дар кадом видеои хориҷие ки ман намебинам, ба забони русӣ бошад, ба забони англисӣ, ҳама аз ҳамин душанбеи мо таъриф мекунад. дар ҳақиқат душанбе дизайн табиатиш аз тамоми шаҳрҳои дигар фарқкунанда аст ба куллӣ. инҷа тарабхонаҳое мебинем чӣ хел дизайнҳои аҷоибот доранд. рости ман чанд видео карда будам дар ҳамин тараф, лекин дар вақти барфӣ накарда будам. ва як рӯз пеш мехостам видео кунам, лекин ҳаво хеле хунуктар буд. аз сабабе ки ба даст камера аст, дастам ки хунук мехӯрад, барои ҳамин як рӯз баъди барф кардам. иҷоҳо хеле барфпӯш буд, тоза кардем. ин роҳраво пурри барф буд. дӯстои азиз, шабакаи пайгирӣ мекунем видеои моро ҳамеша лайк, комментарияи худ чӣ пешниҳод доред кунед. ҳамеша ният кардаги ҳастам ҳаво камтар бебарфӣ ва беборӣ шавад, бо мо ба тарафҳои кӯҳу, дашту ҷойҳое ки дастморас ҳастанд, ҷоям тамошо мекунем, барои шумо видеои беҳтарин карда пешниҳод мекунем. худо нигаҳбонтон бошад. чӣ пешниҳоди дорад ҳатман ҳастед. Evşen yol ne gidiyor?